Савол: агар ба шавҳарам ягон чӣ гӯям, мега ту мана дарс наде, тарбия накун, очам нестӣ. Рост мегӯяд шавҳари шумо? Аллакай модар дорад, дошт аз кӯдакӣ ӯро тарбия кардагӣ ҳастанд ва имрӯз ин марди ба камолрасидагӣ аст ва ин шавҳар зан гирифтагӣ аст. барои ҳамин вақте ки хонумои азиз шавҳар мекунед, модар нашавед барои шавҳаротон. ҳамун зан бимонед, ин беҳтар аст. ин рӯи муносибатҳои шахсии шумо бо шавҳаратон фоида меорад. бо ҳамихе кардӣ, ту ҳеҷ кор аз дастат намебиёяд, ман гуфтам бо нахаридӣ, ту вечно ҳамихели, ту фақат фаромӯш мекунӣ. яъне ки вақте ки пайваста ҳамихел кардан мегиред, ин метавонад боиси муносибатҳои сард байни шумо ва шавҳаратон шавад. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? дар зери ин видео бинависед. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.